раҳбари мухолифини Беларус Светлана Тихановская даъват кардааст ки таҳрими бештари кишварҳои ғарбӣ бар зидди ҳукумати Александр Лукашенко ҷорӣ шавад, зеро ин иқдом ягона роҳи расонидани зиён ба ин режим аст. Ба гуфтаи Тихановская, таҳрими иқтисодӣ метавонад вазъиятеро ба вуҷуд орад ки Лукашенко қудрати пардохти маоши низомиён ва афсарони пулисро аз даст бидиҳад. Рӯзи 8 июн дар қароргоҳи Радиои Озодӣ дар шаҳри Прага раҳбари мухолифин дар бораи зарурати мубориза барои раҳоии маҳбусони сиёсии Беларусь низ ҳарф зад. Сейчас нужно мобилизировать все свои силы и забыть о каких-то своих желаниях, об отдыхе. Это сейчас абсолютно никакой роли не играет, потому что день для тебя и день для тех, кто в тюрьме, это абсолютно разные дни. Поэтому ты должен жить тем днем, каким живут заключенные, чтобы понимать, как тебе очень хочется оттуда выйти и делать все возможное, чтобы это быстрее случилось. баъди интихоботи президентии Беларусь дар моҳи августи соли 2020 ки ба қавли мухолифин бо пирӯзии Тихановская ба анҷом расида буд, ӯ бо таҳдид рӯбарӯ шуда Беларусро тарк кард. Сарфи назар аз эътирозҳои мардумӣ ва иттиҳоми тақаллуб дар овоздиҳӣ, Лукашенкои 66 сола дар интихобот пирӯз эълон гашт. ӯ аз соли 1994 Беларусро раҳбарӣ дорад.